дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсаи Тоҷикистон ҳамоиши ҷамъбастии ҳаракати ҷамъиятии ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон дар вилояти Суғ таҳти унвони ваҳдати миллӣ дастоварди беназири замони истиқлолият баргузор шуд. дар ҳамоиш раиси шӯрои ҳаракати ҷамъиятии ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон дар вилоят олимону шоирон, устодон ва донишҷӯён иштирок намуданд. зикр карда шуд ки санаи 27 июни соли 1997 баробари ба имзо расидани созишномаи истиқрори сулҳ ва ризоияти миллӣ дар таърихи халқи тоҷик саҳифаи наве боз гардид. баробари ба даст омадани ваҳдати миллӣ дар мамлакат шӯрои ҷамъиятии ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон низ таъсис дода шуд. шӯрои мазкур тибқи нақши махсус баҳри тарғиби ваҳдати миллӣ ва тарбияи меҳанпарастии насли ҷавон чорбиниҳои гуногунро баргузор менамояд. به افتخار سزاوار استقلال نمودنی این فرخنده شورای ولایتی حرکت جمعیتی وحدت ملی سلسله چاربینه‌های علمی و معرفتی را راه اندازی کرده ایستاده است. می‌گویند تاریخ را ندانسته آینده را بنا کردن مشکل است. اگر پرسند که استقلالیت از کی آغاز شد، چگونه به دست آمد، خودش روز وحدت ملی می‌گویم این چی است؟ اگر مثل آقای عادل را به خودم آدم میگه کمتر معلومات پیدا میکنیم که چقدر مشکلی ها، چقدر کشمکش ها مثل ملیت ما آمده بوده است. پیش از اون پیشوای معظم ملت به خرید ازلی مردم تکیه کرده. امروز ما تاجیکستان میگیم، اگر که وقتی تاجیکستان میگیم ابراز نمایی پیش نظر گذشتگان ما از زمان دیوستی جو سرد باستان و بوده که بزرگوار و سینای یعنی ما ملتی هستیم که خیلی قدیمه هستیم و مردم تمدن آفر و فرهنگسرا هستیم و پیشوای معظم ملت برای راه اندازی کردن سیاسی خود پیش از اون به همین خرید ازلی مردم تکیه کرده. ба ҳамагон маълум аст ки таҳкими ваҳдати миллӣ ва ҳамраъию созгории тамоми аҳолии ҳар як мамлакат қабл аз ҳама ба сиёсату фаъолияти давлати мазкур ки асосан барои идораи ҷомеа барои таъмини вазъи мӯътадили иқтисодию иҷтимоии он эъмор шудааст вобастагӣ дорад. барои ҳифзи яклухтии мамлакат ва таҳкими ваҳдати миллӣ дар навбати аввал шароити мӯътадилу оромии зиндагии мардум баробар ҳуқуқи воқеӣ ва дӯстию ҳамкории комили тамоми халқу миллатҳо ва гурӯҳу табақаҳои иҷтимоиро таъмин кардан мебошад. гулчеҳра аҳророва муовини директор оид ба тарбия ва рушди ҷавонони донишкадаи иқтисод ва савдои Тоҷикистон дар ҳамоиш вобаста ба мавзӯи тараннуми истиқлолият ва ваҳдати миллӣ дар ашъори Лоиқ Шералӣ маъруза намуд. ӯ зикр дошт ки дар ашъори шоирон хосатан Лоиқ Шералӣ мавзӯи ваҳдату истиқлолият дар меҳвари эҷодиёташон қарор дошт ки то имрӯз садо медиҳад. ӯ дар ин ҳамоиш аз як шеъри Лоиқ Шералӣ ёдоварӣ намуд ки пас аз ба даст овардани ваҳдати миллӣ иншо шудааст. шоири ширинкалому зиндаёд Лоиқ Шералӣ аз нахустин қаламкашони тоҷик буд ки ваҳдати тозападиди халқи маҳбуби хешро самимона шодбош гуфт ва ғазале бо номи сулҳи деринтизор офарид ва ин аввалин шеъри намирандае буд ки дар васфи ваҳдат ва офарандагони он суруда шуд. раҳми парвардигори мо омад, нури ҳақ бар диёри мо омад, ҷанги бунёд сӯзи мо бигзашт, сулҳи бунёдкори мо омад. зиндагӣ сахттар зи мурдагӣ буд, ҳотифи зиндадори мо омад, ҷанги девонавори мо бигзашт, сулҳи деринтизори мо омад. ваҳдати миллӣ ё ин ки ягонагии миллӣ яъне худро ба сифати як ҷузъи миллат амиқан дарк кардан, таъмини ягонагии миллиро вазифаи шахсии худ ва тамоми ҷомеа донистан, дар роҳи ҳимояи манфиатҳои умуми миллӣ мубориза бурдан аз муҳимтарин шартҳои такмили шуъури миллӣ, худшиносии миллӣ ва таҳкими истиқлолияти маънавӣ маҳсуб меёбад. сипас дар идомаи ҳамоиш чанде аз маърузаичон вобаста ба мавзӯъҳои гуногун баромад намуда аз замони ба даст овардани ваҳдати миллӣ, мақсаду мароми он ва дигар паҳлӯҳои ин мавзӯъ ба донишҷӯён маълумот доданд. гузориши Шамси Наврӯзов ва Субҳон Одилҷонов баробар дом иттилоти имрӯз.